танҳо ба ҳамон нафарҳо материнский капитал дода мешавад. як бори дигар хотиррасонтон мекунам ки материнский капитал мо баҳри шумо кӯшиш мекунем ки доимо каме ҳамоша фоидаи худмона бирасонем. миннатдор аз шумо. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. тамошобинони азизу гироми қадр, дар соли 2024 барои нафарҳое ки дшаҳрвандӣ доранд дар Федератсияи Русия чиҳо аз байн бурда мешаванд, дар ҳамин мавзӯъ камтар гап мезанем. фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурси солинавӣ рафтесай. нафарҳое ки айни ҳол моро тамошо кардесен ба хотири дастгирӣ кардан ва ба хотири финала тезтар аниқ кардан ҳамин ҳози як донаи дудонаи билет бихарен бениҳоят миннатдор мешавам. ҳамагӣ 58 дона приз дора ин бозӣ. нархи билеташ 200 рублай. бародарони азиз, шумо метавонед ки ба 200 рубл соҳиби 99 ё соҳиби Camry 3 ё соҳиби Camry 2 бишен. ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. бо дар WhatsApp-аш чек тарроӣ мекунӣ, ҷошда билети ту меоя. бидро бародари азиз, билета бихар ки билет кам монд. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо чихеле ки дар видеои гузашта гуфта будем, оиди материнский капитал дар Федератсияи Русия барнома карда навгониҳоро ба шумо мефаҳмонем. чихеле ки худтон медонед, пештар тибқи қонуни Федератсияи Русия ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия мисол фарзанд ба дунё меовар, барои он нафара барои фарзандша мақсад маблағ ҷудо мекарданд, яъне ин ном дошт материнский капитал ва шурӯъ карда аз 1 январи соли 2024 бо тибқи қонуни нав дар Федератсияи Русия материнский капитал аз байн бурда шуд. ба чӣ хотир? ба хотире ки бисёри нафарҳое ки дшаҳрвандӣ доштанд, мисол фарзандошон дар дигар давлат ба дунё меомад ва баъдан ба Федератсияи Русия сафар мекарданд, бо тариқи ҳуҷҷатгузориҳо кардан ба фарзандшона материнский капитал туғрӣ мекардану кӯмакпулӣ мегирифтанд ва аз иҷа пас дар Федератсияи Русия ҳар нафаре ки зиндагонӣ мекунад, кору фаъолият мекунад ва доимӣ истиқомат мекунад, фарзандша ана ҳамун нафаре ки ба дунё меора ва шаҳрвандии Русияра дора, танҳо ба ҳамун нафарҳо материнский капитал дода мешавад. ан нафарҳое ки двойное гражданство дорану дар дигар давлатҳо зиндагонӣ мекунанд ва гоҳу гоҳе ба Федератсияи Русия сафар мекунанд, мисол барои як моҳа ё ду моҳа, дигар ба ин касо материнский капитал яъне ки кӯмакпулӣ аз ҷониби давлати Федератсияи Русия ҷудо карда намешавад. ва гуфта мешавад ки агар шаҳрвандии Русияра надошта бошен, вақте ки шумо дар Федератсияи Русия мисол кору фаъолият мекунед ё зиндагонӣ мекунед ба ҳайси муҳоҷират, дар ҳамин ҳолат ҳам агар шумо фарзанд ба дунё биёред дар Федератсияи Русия, барои шумо аз ҷониби Русия кӯмакпулӣ дода намешавад. як бори дигар хотиррасонтон мекунам ки материнский капитал аз 1 январи соли 2024 танҳо ба нафарҳое дода мешавад ки шаҳрвандии Русияра доранд ва доимӣ дар Россия зиндагонӣ мекунанд. тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки нависондагиен ба саволотон ҷавоб мегардонем. донёр тиҷаи нависондай: ассалому алайкум акаҷон, ҳазор раҳмати калон барои заҳматҳое ки барои мо мекашен ва ба саволҳои мо ҷавоб мегардонед. аз шумо миннатдорем ва ҳар касе ки суханҳои бад мега ӯра гӯш накунед, шумо фақат ҳаракат кунед. ҳазор раҳмати калон нафарҳое ки ҳамин гуна суханҳои хуб менависонем, мо баҳри шумо кӯшиш мекунем ки доимо каме ҳамоша фоидаи худмона бирасонем. миннатдор аз шумо. маҷидов нависондай: ака, одамое ки соли 2023 патент гирифтанд, ёдам дахл дорад трудовой ва шартнома дар корхонапешакӣ раҳмат. аз соли 2024 шурӯъ кардан нафарҳое ки мегиранд патент ба ҳамин нафарҳо тааллуқ дорад. як каси дигар нависондай: ака, регистратсия буд мешавад. граница бигзарем, 3 моҳа работа бизанем, кор кунем, мешавад? Не, намешавад. ба хотире ки мигратсиони карта сроки 3 моҳа надорад ва шумо махсус гуфтесем ки 3 моҳа бигирем, мешавад ё ин ки не. ба ҳамин хотир мо гуфтесем ки мигратсиони картаи работа 3 моҳа нест. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, як савол дар ҷавоб диҳед. аз аллатая корона қарз мегирӣ, умуман намеспорӣ, хулоса фоизаш то чанд моҳа ё то чанд сола зиёд мешавад.
фоизаш ҳар рӯз ҳар моҳ яъне ки зиёд шидан мегирад. тибқи ана ҳамун рӯйхате ки шумо қарза гирифтагиен, рӯзе ки муқаррар шудагиен, ҳар моҳ ҳамун рӯзи пардохт кардан шумо вақте ки маблағ намеспоред, фоиз хӯрдан мегирад. Ва дар ҳолати насипоридан, дар ҳолати зиёд шудани маблағ, мисол шуморо метавонанд ки ба ҷавобгарӣ бикашанд. Як кас нависондаи салом Сорбон. Бозӣ дар куҷо метавонем тамошо кунем? Номерои телеграм ҳаст, бошад нависен. Раҳмат Пешакӣ. Телеграми мо юрист тиҷей ном дорад ва оли мо финала намондаем. Вақте ки мо финала аниқ мекунем, дар ҳамин канал мегзарад. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Депортҳо баъди соли нав ҳуюм мешаванд. Оиди амнистия ягон маълумотҳои нав нест, бародари азиз. Як кас нависонда ассалому алайкум рад. Нархи патент чанд сум шудааст? Нархи патент дар шаҳрҳои Федератсияи Русияра ҳамаша як мақсад рӯйхат мекунем. Мо худо розӣ бошад, як видео ёки ду видео пас ҳамаша ба шумо мерасонем. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман як фарзанд дорам, дуюмаш дар қадди очашай. 4 моҳа. Мо ҳозир хизмат бурам то таваллуд шудани фарзандма. Хизмат кунам ба мара воени билет метан. Илтимос ҷавобша бугу ака. Пешакӣ раҳмат. Вақте ки шумо ба хизмати ҳарбӣ мерен, як фарзанд дорен ва дуюм фарзанди шумо дар ҳолате ки ба дунё меояд ба хости Худованд соҳу саломат, дар ҳамин ҳолат шумо пешниҳод мекунед ҳуҷҷати ана ҳамун фарзанди навзодтона, баъдан ба шумо воени билет метиҳанд аз комиссарияти ҳарбӣ ва шуморо ҷавоб метиҳанд. Тамошобинони азизу гироми қадр, то наворҳои дигар, Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.